Шон МС, касе ки пеши Худованд дуо кард, гуфт: «Худовандо, душманома дур бигардон». Ба диду дӯстош якта якта дур шидан. Е Вақт гузашт, мо калон шидем, дигар шид раҳимо, дигар шид зиндагиву понятка ву ҳамраҳимо. Дига насиба бармегарда ё не, надора фарқ, фарқ надора кадом форма мо дадай, ба кадом нарх. Ози аробаи ҳаёт да даст мекашам борма, репинам не главный успех кунам озима корма. Расид вақте ба кала гирем, рафтани сину сола расид, вақте фарқ кунем ҳарому ҳам ҳалола. Шонай мода рафт, дигар репонеста мошино, навбати тавба расид барои гуноҳои ёшимо. Оила метона ранги репои аввал нависа, неки реп барои ма уже дар ҷои аввал наместа. Ма метонистам по жизни бихонам лирика, неки шоне минем нест Тоҷикистон Америка. Ма барои кира кибдам, уже ба хидма медонам. Ма уже 80% шабозу 20% шоном. Шони бивши якм ҷои ҳар ҳафта реп ҳафта, уже шони беарӯз, шоне ки ҷурош рафтан. Ма да ҳаёт просто ном бидам, тамом набидам ҳичи. Як шида барои фит, як шид барои номи бивши, як шида барои суратам да афиша консертиш, як шид барои суми сайт, барои ужин у обед ш. Ҷура ҳеҷ вақт намегирад ҷой акаву додара, худ доверять кини семья, падара, модара. Кентои ма кен набудан, шогирдам шогирд набудан, ӯ кента шогирдои шону ма шабоз будам. И ҳаёт пастӣ доштай, доштай баландӣ, и ҳаёт зиқӣ доштай, доштай хирсандӣ. Дар баландиш намешносӣ, дагирдад марда номарда, паси шамоле аст тоза мекунам усои барта. Ҳаёт ай мо бародар гирифта, ғам дод ба модар мо, шабоз пой модар меҷиқида, шонда пушти дармон. Кентой шон шабозам, аму шони МСия чӣ ба намегирен дастша. Имрӯзу да пастиай ма агар да ку кашол мешидам, барои рафтан боло шуморо мебурдум хатим кашол када да пом. Леки имрӯз да лаби ғор кашолам ма ба як даст, ба ҷои дастгиритон шата мезанем барқас. Кентои шон шонай модарафина ғалтида ғорда, ба мақсадат расиди, якар як гнидава мордад. Мара фаҳмидам касое ки мегуфтум душман, неки зидим хеса касое мегуфтум ки я пушман. Тоқаги хуб буда, чемай ҷамъ кардам дагирдат мирға, да байни шағоло ҷо набуда. Барои гирга лучи ҷангам тоқа боши, бизанам кини тоқа. Чемай бурдам петух оера мепартоям тоқа, дисое кадатон камай, видеое кадатон камай, далчи кине тоқаам гузаронда мешидай ғама. Барои ғалтидани ман любой гапа кадестан ма, неки як чиза хид накардан ки ғалтидан и худаш барои сари нав хестанай. Дальше ша нигоҳ кунен фақат, ки чӣ меша ё ки чӣ мега, фарқиш чи? Вақте аст одаме ки мега: «Брат, ман барои ту очам любой кора мекунам, барои ту очам». Love.